Девран Хуррем ки кай бас мекунад ҷангаше. Ай пульти кондиционера. Тамом, 5 минут пас дар пештон мешам, очаҷон. Ман рафтам пеш бачаҳо. То кай пеши бачаҳо мери? Кай келин мебиёри ман ба хонаба? Ман чанд сола шудам, дилат ман ба намесӯзадми? Оча, вақти хӯрдану гаштан байҳоли зан мешава. Азик, нағзака калата ҷош ба мон, зангирита вақташ омдаги ман ба келин. Майли, биём, очаҷон, хайр. Дина Варзоб рафта будем, биё пагат Норак бирем лучи. Маш чӣ бе? Хонашон куҷо хостгорӣ раванд, бача? Оча, кати Ҷамшед гап задистам. Хоҳараш нестми Ҷамшеда? Оча, биё, бо сар накӣ. Пурс, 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 хоҳараш ҳами нестми? Не. Ман келин биёрфту. Ҷамшедҷон, ой, зангат мезанам, брат. Оча. Ин буд яке аз историяҳои зангирӣ ман. Азик, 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 Азик. Оча, чӣ кард бо? Кай зан мегирӣ? Оча, соат ди шавай, чӣ хали зан мемонӣ, хоб кунем? Хоб кунӣ да успеть бекунӣ. Зан бигир. Э, оча. Ҳа, хушрошту куҷо? Оча, келин гуфтӣ, келин гуфтӣ, ин рӯз мерам меёрум ша. Ба шӯрам, 9 моҳ гиром мегарди, 20 сол калон мекунӣ, мерад якта духтарчи бегонаи хонум мебиёрад, вайташ мебурод. Э, оча, зан гуфтӣ, зан гуфтӣ, намегирам ягон зан фа. Бура, келино биёр. Мерам меёрум ша. Короче, гӯш ки, азиза, очаи ма слишком строгия, характераш хай камтара, хали гандай, барои он аҳамият нате. Буви шумо ихе строгий бошад, шумо костюми шумо кунӣ? Гӯш ки, азиза, характери очаи ма ту да дахл дора, ма да дахл надора. Ба ӯ суме ки қалинги ту додӣ, вай нарасид костюм бурда рафтем. Очаҷон, келине ки гуфтӣ, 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 овардимша. Салом. Ассалом, очаҷон. Ва ҷонтон хон дадотон анда. Ман Мадина Расулҷоновна для вас. Инҷо биё. Ту ҳам биё. Хай, чӣ настроение дига, очаҷон? Чӣ аҳвола? Хай, оча, гуфтӣ зан биги, зан биги. Ман нагуфтум, ай пеш касе биромад, биги биёраш. Хай, чӣ кор кунем дига? Ман худо медонам чӣ кор кунам. Шуд, буваҷон, ҳама коротон накарам, тамомми? Ҳозираш битавон. Акун, келинҷон, секин рави ту. Ман ту тайёр кун. Чаққон, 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 чаққон. Азик. Чӣ кард бо? Азик, ман қати буват зиндагӣ намекунам. Мы так вообще не договаривались. Ман бурафтам. Эй, дих. Буваҷон, ман ту кунем? Чӣ хел давротон зӯра? Телевизор ҳай. Даври мо ба ман ман келин шудам дигим ба азиқе мемурдам. Потолок ба тамошо кара мешиштам. Боз телевизор ҳай. Намедонам, буваҷон, хони мо ба дута сета телевизор буд, мо вообще зиқ намешудем. Ту мана пас задоси меози? Хез рав горта кун, ман киштас телевизор тамошо кара. Зиқ мекунди ту мана. Буват пасудашавиям ёд надорӣ? Намедонам, буваҷон, хони монда посудомойка буд. Ҳичи не, ёд мегирам. Ай. Ман омадам, буваҷон. Соат чанд шуд? Буромда бирафтосагитонанда саҳар. Бозор гуфта. Соат чанд буд? Шом шудост, ҳозир мебиёед мекун, келинпошо? Шарм намедоред ме? Ман намедонам, буваҷон, хона монду, мошин буд, ман тез рафта, тез меомадам. Э, ту рӯзи дароз манам ин ҷанг омадӣ, мана пас задада. Азиз, Азиз, Азиз! Ола, очаҷон. Заната гиру, ҳарду а хона нешевто, ман шумоя набинам. О, чо кард, очаҷон? Ин рӯзи дароз мана пас зада гаштааст. Мо хонао посудомоечный машинка буд, мо мошинаомо буд, мо телевизоромо се чорта буд. Очаҷон, зиқӣ накӣ. Ма шумода а Истанбул сехонага, ремонташ люкс харидам. Ва, сирхтамура кун. Хони ман куҷою, сехонага Истанбул ба мошинотон куҷо? Ҳа, тоже мне. Вай, хони гуфтозагитон нададам, хардагишона кай мегӯем? Медонам, ки да темача кайфотона гирифтем. И тема оли тамом нашидай, и тема оли давом дора, но чанд қае ки тезтар буроя, и зависит ай дастгирии шумо мекунад. Салом! Шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред? Агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. Интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинькофф. Барои дархост намудани корти